Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Як мавзӯъро хостам суҳбат кунам, лек пешакӣ мехоҳам аввал ҳамин гапа бигӯм, баъд далиши гап занам, барои ки бисёриҳо метавонанд бигӯянд ки ту чӣ касае чӣ хита ба ақл гирифтеса ё ки чӣ як бораи қонун гаписа чизеро намедонӣ. Рости гап ҳамин чиза ман аввал фикрам гуфтам биё накунам, гуфтам агар ки накунам дар оянда мумкин ҳамин чиз бо дигар хелто бихӯрад, так як одамои машҳури интернет ба як ҳолате гирифтор шуданд ки барои ҳар як коре ки ва ё дар ҳаёти шахсишон бошанд ва ё бояд бахшиш кунанд, так як одам махфул нашудай ҳаёти шахсии вай, так як вай ҳам кора сиёнка накарда дигарро сиёнка кардагианд. Соли 2024 соли маърифати ҳуқуқи эълон шудагиай аз тарафи пешвои миллат ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳуқуқҳои худша дар аввал бидона ва баъд конститутсияро бидона, ҳуқуқҳои кодекси ҷиноӣ ва кодекси маъмуриятиро агар бидона, ин беҳтарин мешавад. Дастури пешвои миллатае ки ҳам хеле чизо гузаронда бишавад ва ҳамин мавзӯъро ман мехоҳам дар мавзӯи маърифати ҳуқуқӣ тақдим кунам ва хоҳиш мекунам ҳам видеоро то охира тамошо мекунем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, хоҳиши зиёд бародаро, сахти бад критикават накунем ва барои чӣ? Барои ки ман ҳаракат дорам ки ягон контенте кунам ки шумо да камака камбоша махфул шавад. Аз ҳаматон хоҳиш ҳамин чиза строго айбат судид накунем, чиста формально нигоҳаш кунем ва ҳамин муроҷиати ман ба қадами Қурбонае ва мумкин ки бигӯянд ки чӣ видео мекунӣ ту барои хайп кардеса, барои чӣ просмотр кардеса, мумкин ҳамин видео просмотр нагирад, мумкин бигирад, аниқ нест. Лек ман мехоҳам позитсияи худма бо иди ҳамин мавзӯъ бигӯм, так як қадами Қурбона ман ай наздикӣ мешиносам ва ба мисли қадами Қурбон ҳамаи мо чеҳраҳои шинохтаи дар интернета мешиносам ва имрӯз ки қадами Қурбон публично бахшиш пурсид, ага намедонам чӣ гап мешавад. Барои мо хоҳиш мекунам мара сахт судид накунем ва давоми видеоро тамошо кунем. Қадами Қурбона маҷбур кардан ки аз ҳама узр пурса, барое ки дар вақти пиёниш бо рақоса рақсҳои ғайриахлоқӣ карда ва халқ критикаватш кардан ва аз тарафи шахсҳои номаълум, барое ки дар ягон ҷо гуфтагӣ нест ки ки ӯро сиёнка кардай ва барои чӣ сиёнка кардай ва дар куҷоай ва мутобиқи чӣ ӯро сиёнка кардагианд ва ҳама бахшиш мепурсад ки ман хеле пиён будам ва ҳаму рақоса рақс кардам ва сабаби асосии ҳамин бахшиш пурсидани қадами Қурбон дар чӣ бошад, яъне ӯ чиро ба гуфти ҳамун сиёмкачӣ поймол карда ё ки ҳуқуқвайронӣ карда. Агар ки айрӯи кодекси маъмурӣ ва кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон бигирем, қадами Қурбон дар ҷашни шахсӣ будагия, яъне частная вечеринка да будагия ва дар даруни хона ягон ҷойҳои ҷамъиятӣ да неста ки ягон кас аз боло шикоят кунад ки бигӯяд мисол ягон чи ҳолати ҷамъиятиро, оромии ҷамъиятиро чӣ кара вайрон карда. Иҷада савол ба миён меояд ки қадами Қурбона барои чӣ хеле кардан? Единственный одаме ки метавонад дар ҳаминҷа ҷавобгар шавад, ин ҳамон одаме ки сиёнка кардаги ҳамин видеоро ва паҳн кардаги. Вай тарафи халалрасонӣ ба ҳаёти шахсия ё чандта статьёи кодекси ҷиноия маъмуриятӣ не ҷиноия ки метавонад ба ҷавобгарӣ бикашад. Кай қадами Қурбон фикр мекунам шаъну шарафи хита двойной уже паст кардам. Якумаш ки ҳамон видеоро паҳн кардан ва дуюмаш ки тура касе дар гӯшот парид ё ки тура хоҳиш кардан ки хайтипам хеле бугӯй ва тура халқ мебахша. Агар ҳамун бахшиш пурсидана дабравол небошад, хай ҳичка ягон метавони ягон ҷудам претензия накунӣ. Ки ягон кас маҷбур карда бошад ки бахшиш пурсӣ, ту свободно метавонӣ барои дар прокуратураи генералӣ айболои ҳамон одамое ки тура маҷбур кардан ки ту бахшиш пурсӣ ай халқ ва одамое ки ҳамун видеото сиёнка кардан паҳн кардан, айболои ҳамво ариза бинависӣ ва ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд, так як шаъну шарафи ту барои худай, барои зану фарзандай, барои хештабортай ва ҳамура паст кардан. Тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон 100% ҳақ дорӣ ки барои свободна
муроҷиат кунӣ дар прокуратураи генералӣ ва ман боварӣ дорам ки прокуратураи генералӣ и ҳолати шуморо ба назар мегирад ва нисбати ҳамон одамо чораҷӯӣ мекунад ва фикр мекунам ягон блогер, ягон ҳофиз, ягон одами машҳур просто так набояд барои ягон кас бахшиш пурсад. Тура сиёмка кардагиам. Ҳар як шахсият ҳақ дорад ки дар ҳаёти шахсии худша дошта бошад. Яъне ту просто ҳам хеле рақс мефоридаед, ӯ раққосаам сопротивляться надорад. Яъне ту ҳамун кор мефоридаед кардаеш. Ин маъноро надорад ки як кас сиёмкат кунад ва халқ критиковат кунад. Халқ мардум дар хонаҳошон бисёр корро мекунанд. Чи ҳамаи оро сиёмка кунанд партоянд? Хеле намешавад кард. Ака фикр мекунам ҳамин кори худат не только ба шаъну шарафи худат пас удар меорад, зиён меорад. Ба шаъну шарафи ҳамаи ҳамин санъаткоро як чи манфӣ меорад. Барои ҳамун хоҳиш мекунам ҳамин чиза просто так намон. Акай қадами қурбон хоҳиш мекунам айту бара ай болои одамое ки тура маҷбур кардагиян сиёмка кардиян ва ай болои одаме ки тура сиёмка кардая вақти рақс кунита ва дар интернет пафтаи ҳаёти шахсита нарушад кардагия поймол кардагия ва одамое ки тура сиёмка кардагиян ва ту бахшиш пурсисай барои корера ки ту ягон хел ҷиноят содир накардагия ка ту ҳаёти шахсии худай форидаи дамхе рақс кардаи. Хоҳиш ака прокуратураи генералӣ дар муроҷиат кунад ва айболои одамое ки худта маҷбур кардагиян айболошон ариза кунад. Агар ки ҳозир худи дикора накунӣ, агар ҳар як кас просто ба фикрам раҳ гаштсай просто баланд механда мегиранд маҷбурш мекунад ки бахшиш пурса. Бовар кунем прокуратураи генералӣ чиза серьёзно мебинад. Хоҳиш мекунам ака муроҷиат ба акаи қадами қурбон ҳамин кора бин ихе просто так намон. Ҳозир ман приблизительно мегӯм ки кадом кодексора нисбати худат типи кадом кодексо ҳуқуқои худат поймол шудагӣ накард. Тибқи моддаи 144 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як шахс ҳақ дорад ки ҳаёти шахсии худша дошта бошад ва касе ки ба ҳаёти шахсии вай халал мерасонад вай ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Моддаи 135 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки моддаи 135 мегӯяд ки як каса пас задан фарқ надорад. Ту ӯро сиёмка мекунӣ вай дар ягон ҳолати матуша ягон чай агар ӯро сиёмка кунӣ дар интернет партои ту ҳуқуқои вай вайрон мекунӣ ва дар ин мавридам ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Моддаи 136 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки як каса дар ҳолати безеб дар ҳолати ногувор пас задан ирам ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Моддаи 136 мегӯяд ки хайр расо мегӯем мисол ту ягон ҷуда ҳушут мерава либосу дар танут мебурояд мисол брукут меғалта ҳушут мерава меғалти ягон кас гӯяд тура сиёмка кунад ҳамирам ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Яъне ту шаъни шарафи вай пас задагӣ ва қадами қурбон дар ҳамун ҳолат дар хонаи шахсӣ даъватгарай ва ӯ ягон хел ба ҷавобгарӣ бояд накашида шавад ва бояд ягон кас чӣ накунад. ҳамун одами сиёмкаш кардагӣ анаму бояд гариниш кунанд. Хоҳиш мекунам ака оз бо давомша гӯш кунед барад дар прокуратура муроҷиат. Моддаи 162 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки истифода бурдани расми шахс ва ӯро пас задан бе иҷозати вай ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ҷӯҷаи ҳамон одами сиёмка кардагия инам қадар кодексора нарушад кардагия. Моддаи 117 худта ака ба фикри касе маҷбур кардагия ки ту бахшиш пурсӣ барои ки камера бисёр нигоҳдорӣ ман намедонам вай кия анамон одамам ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ва яъне тура маҷбур кардагиян ки ту не добровольно халқ бахшиш пурсӣ. Не ки агар ҳамин кор добровольно боша ягон кас просто суфлёрӣ дошта боша хай ин модда ягон хел дахл надорад. Не ки ман фикр мекунам ки кадоме тура маҷбур кардагия барои ки ака бовар ки ман хай ту штагим ай пеш ма гап дагим ту хеле гап намезанӣ добровольно.
ва бо Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ту як ҳуқуқе метад ки то вақте ки суд решат накунад ки ту гунаҳгор насти, шахс гунаҳгор ҳисобида намешавад. Яъне ту ягон гуноҳ накардагӣ, агар ки претензия доранд суда битан ва суд решат кунад. хоҳиш мекунам ака ту ба ин кор ҳамаи шахсиятҳои публичниро ба ин кори кардагӣ дар лицои худат ту ҳамаро пас задӣ ва нишон додӣ ки барои ҳаёти шахсӣ доштанам одамо бояд бахшиш кунанд вақте ки вайёро сиёмка кардагиям. ва хоҳиш мекунам ака ин кора просто так намон, хоҳиши зиёд ин кора фақат ту карда метунӣ, ба прокуратура муроҷиат кунӣ. хоҳиши зиёд.